якум суруде ки баровардам зан рафиқи ҳаётай ширинтар аз наботай. زن رفیقی حیاتای شیرین‌تر از نباتای زن رفیقی حیاتای شیرین‌تر از نباتای دیم سرود میفورم پولدار باشم доим доллардор бошам. میفورم پولدار باشم دایم دلار باشم میفورم پولدار باشم دایم دلار باشم زمستان و تابستان در سری بازار باشم زمستان و تابستان در سری بازار باشم. سیم سروده که ما برآوردیم اوچتا بگو. اوچم میگم اتم تاکسی میزنه حالا بده شبی و دقیقه میزنه. چهارم سرودی ما این بایدی پیشوای ملت اساسگذار صلح و وحدت محترم امام علی رحمت ساز کند را و مانه بدانیگه بداره امام علی رحمانه بدانیگه بداره امام علی رحمانه. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош. салому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали ҳамнаво. бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз ҳамроҳи мо Михаил ҳастанд дар барномаи суҳбати озод ки хеле ҳунарманди хуб аст, хеле ҳунарманде ки истеъдоди хуб дорад. ҳостем ки бо бародар Михаил суҳбати озод гузаронем. хуш омадед акай Михаил. зинда бошин, сарбаланд бошин. саломатиё назар шукрмаи худо кам пай саломатия мегардем. не ки аввал мегӯянд ки дар ҷои аввал саломатӣ меистад. албатта зинда бошем ки аз ҳамин саволи саркардон саломатӣ моро пурсед. якум саволи мо ҳам мешавад аз аҳволи шумо. бале хуб, аввалан хостем ки дар бораи худатон камтар маълумот диҳед ки бисёре овози шуморо шуниданд аммо намешиносанд. камтар дар бораи худатон маълумот медодед. зинда бошен, сарбаланд бошен додор азиз ки моро дар ин канали худатон мисол дар ин студияи худатон хайрот кардед. аввалан саломи худро ба кулли мухлисон мерасонам, ба ҳамаи бародарон, хоҳарон, ако худованди карим ҳеҷ вақт дасти камро набинам. дар хонадони ҳар як мухлисони ман хурсандӣ бошад, хонаводӣ бошад. асосан ин хелги ман зодаи шаҳри Кулобзамин, аз зодаи шаҳри Кулоб ҳастам ва дар ҳамон ҷо ба дунё омадам. хостем ки якум саволи мо мешавад ки оё сурудхониро кадом сол шурӯъ кардед? ва бештар аз хурдии бениҳоят завқ доштам. чӣ хеле ки шумо қайд кардед, чӣ гуна ба ин қуллао расидед. аз хурдии ҳамин санъатро бениҳоят дӯст медоштам ва майда оста аз ҳамин мактаб, аз давраи мактабӣ сар карда то ин дараҷаи қуллаҳоро мо расидем. барои саҳна баромадан ин кори осон нест. барои саҳна баромадан хеле мушкилотро пас сар кардем, хеле азоб кашидем ки то ин қуллаҳо мо расидем. ман сурудхоҳиро асосан соли 2015 якум клипе ки ман баровардам, якум клипи ман бозори Ҳоҷи Шариф буд. бозори Ҳоҷи Шариф якум клип соли 2015. кадом суруд буд? байди суруди реклама оид ба бозор. чӣ хеле ки мисол реклама мекунанд, мисол бозорро реклама мекунанд, мисол толори мебарад реклама мекунанд, ҳама ҷо реклама мекунанд. якум суруди вақте ки ман баровардам ҳамон суруд бозори Ҳоҷи Шариф ки дар шаҳри Бохтар дар вилояти Хатлон. аз ҳамон ҷо то имрӯз давом дода истед? бале. саломат бошед. ва чӣ сабаб шуд ки бо бобои Файз ҳамкорӣ карден ва суруд хонден якҷоя? ин сабабро ман накардам. ин сабабро падарам сухан кардан. як маъракада шитагӣ будам. баъд падарам гуфт ки Михаил бояд як суруд бо ҳамроҳии устод бобои Файз як суруд барои ман. гуфтам чӣ хел? баъд гуфт ин бениҳоят хуб мешавад. устодатам аст? бале, устод аст. бобои Файз бениҳоят устоди хуб аст. устоди машҳури шинохтаи ҷумҳурии Тоҷикистон аст. граница гузаштан дар Кӯлбай
ягон одами боваринок нест ки ман қатъиян граница бурам. Ҳозирҳо шофёрҳо бисёрш ҳаволоанд, барои пул шуда бисёр мераванд. Миям мақсад эҳтиёт кардам дар кор одами боваринок дар рафтан дар кор. барои ҳам чӣ мекунем? Акамон рости гап тӯли 3 моҳ мешавад ки мо ҳамкорӣ мекунем, яъне рекламашро ман мекунам дар ҳамин канал. То ҳозира ягон шикоят омадагӣ нест. ин ҳамонро нишон медиҳад ки дар кори худаш содиқ аст, дуруст аст. Ба ҳамин хотир ҳам яккада шумо метавонед ки бовар кунед. Рақамош дар рӯи экрани ман мебурад, дар ҳозир сахтанӣ кунед. Мисол худтонро нафоред, ина ҳеҷ проблема буд, ина ҳеҷ хеле буд. ҳамаша мо мақсад бо ба назар мегирем, ислоҳ мекунем. Лекин боварӣ дорам ки иншоалло ки хуб рафтан. ва ман якум суруде ки баровардам, зан рафиқи ҳаётай ширинтар аз наботай. ҳамин сурудро бо ҳамроҳи бобои Файз баровардам. Якҷоя хондем? Бале, бале. баъдан гуфтанием ки ҳамон суруде ки бо бобои Файз хондаед, ягон мушкилӣ шид рафти хонданда? мушкилӣ камтар мушкилӣ дар чӣ мешавад ки рости гапа гум мушкилӣ ҳамин қаш мешавад ки ай хил расход мекунӣ. мушкилиш ҳамидай. мушкилӣ бисёрай. Санъаткорда мардум санъаткорда мушкилӣ бинад бисёрай. Саломат бошед. Шумо бо бобои Файз чанд суруд сароидед? Ман бо устоди азиз 4 суруд сароидам. Номбар кунед? Якум заҳмат нашавад? Не заҳмат мешавад, хай майш. Якум суруд дар бораи зан рафиқи ҳаётай ширинтар аз наботай. Дуюм суруд мефорам пулдор бошам, доим доллардор бошам. Як камтар пеш кризис неомада буд. Сеюм суруде ки мо баровардем, очата бугу. Бо ҳамроҳи бо Файз вақте ки бо устод бобои Файз мега очата бугу, ман мегум хуб шудааст, мо чама мегу. Баъд чорум суруди мо ин байди пешвои миллат, асосгузори солҳо ваҳдат муҳтарам Имом Алӣ Раҳмон бо ҳамроҳи бобои Файз. Ин сурудро мо бисёре аз ҳамин сурудҳо шуморо суруди очата бугу машҳур кард ва дар дили садҳо нафар ҷо шуд. шумо метавонед як 3 мисраашро замзама кунед бо овози зинда? бале, албатта. Ман барои мухлисоне ки оз ман дастудам, ин навори моро мухлисон тамошо мекунанд. Мисол ман то барои худат намехонам, не ки барои мухлисон мехонам. ҳамин суруда суруди очатаву ки бисёриҳо хоҳиш карданд. баланд хонем пас. Баланд хонед? чӣ хел кине ки худа маъқулад? очама мегум атамре перис шидай дамрара партофтая гитарис шидай чази чораи хонара о мефрӯшае ҷекпот мезанам марда қиморзан шидай очама мегум атамре перис шидай дамрара партофтая гитарис шидай чази чораи хонара о мефрӯшае ҷекпот мезанам марда қиморзан шидай очама мегум очама мегум, не ки метарсим отаи шумо хафа мешавад. хуш, аз ҳама мавзӯи ҷолиб чи аст дар ин суҳбати озоди мо ки чаро Михаил? бисёриҳо худтон медонед ки бо номҳои тоҷикии худмон мешиносанд ва вақте ки Михаил гуфтем инсонҳо дигар хел фикр мекунанд. ва барои чӣ Михаил? вақте ки ман ба дунё омадам, таваллуд шудам, аз хурдиам зард гуфти урусо рижи. Бале, зард будам. Аз ҳамон сабаб уже гуфтанд ки и ба давлати урусо монанд аст. аз ҳамон ҷо гуфтанд номи инро Михаил мемонем. Михаил дига ҳамон майдакӣ дига ҳамин ном Михаил шиш то ҳозирам. дар ҳамаи ҷо мерам Михаил. бисёр одамҳо маро савол медиҳанд, мегӯянд ки ту аз ҳамин ном ту пушаймон ҳастӣ? Мисол ёниси ман намегӯям, ман аз ин ном бениҳоят хурсандам ки инсонҳо бо Михаил шуморо шинохтанд. Бале. шумо аз худатон боварӣ доштед ки ин қадар бо номи Михаил машҳур мешудед? бале.
бениҳоят, барое ки ман истодам аҳамият додам. Гуфтам дар ҳамин Тоҷикистон як Михаил кума ҳамин ном гуфтам, як дар ҳамин клипом гуфтам бомонам чӣ гуна мешавад ҳамин ном, ки ҳамин ном уже ман дар клип мондам. Бениҳоят уже аз ҳамин рӯи ном мисол маро бисёр мешиносанд ва бисёр дастгирӣ мекунанд. Бале. хуб, як саволи дигар ба миён меояд ки оё ғайр аз сурудхонӣ ба ягон кори дигар машғул аст ё не? Беғарз аз сурудхонӣ бо ҳамроҳии падарам кор мекунам. Бисёри оҳангҳоямро, бисёри сурудҳоямро, шеърҳоямро падарам менависад. Оҳангсоз ки аст дар сурудҳоятон? Дар сурудҳоям оҳангсоз Искандар Тагиров мегӯянд. Он кас бениҳоят оҳангсози хуб аст. Бениҳоят оҳангҳои маро оҳангсоз устод Искандар Тагиров бо ҳамроҳи ҳамон кор мекунем, мисол пешравӣ мекунем. Оҳангҳои маро ҳамон Искандар Тагиров таъин мекунад. Як саволи дигар медиҳем ки оё ягон таклиф омад ки Михаил биё бо ман дуэт якҷоя бихонед? Рости гапро гӯям, мегӯянд ки ба лаҳҷавӣ ки каҷ бишина рост гап за. Ва як-ду нафар ҳамин хел суҳбат карданд бо ҳамроҳи ҳамин хел, не ки дигар намедонам чӣ гапишон гуфтам ки дигар ҳамуҷа ки гирехтанд, дигар не зангам заданд, дигар не рози нестам. Чӣ тавре ки хайр кардӣ бачаёча? Чӣ тавре ки хайр кардем? Аз ҳамон оҳангҳое ки ман месозам ҳамаш аз худам аст. Мисол расходашро худам мекунам, аз дигарон одамҳо не. Ба миннати худатон? Бале, ба миннати ҳалои худ. Агар ягон кас мара мисол сарпарастӣ мекард, мисол ман мегуфтам ки фалон одам маро сарпарастӣ мекунад. Лекин як одам маро ами байди Очатабура дастгирӣ кардагӣ аст, Дилшод Назаров. Бениҳоят инсони нағз аст, бениҳоят инсони хуб аст. Ҳамчун мухлис ба ман маблағ дод ки як суруд, мисол ман мухлис ҳастам, як суруд барои ман бо ҳамроҳи бобои Файз. Хуш, байни ин қадар савол да мехостем ки дар бораи туйёна, яъне шуморо заказ кунанд ба туй омода ҳастед? Туй меравед? Туй мегзаронед? Бале, ман бисёр маъракаҳои мардумро вақте ки туй заказ мекунанд, бале албатта қариб 6 сол мешавад ки ман туй мезаронам, хизмат мекунам. Ҳамаи чӣ туйёе ки ман мезгаронам, ҳамаи онро ба навор мегирам, дар YouTube мепартоям. Ки мисол бисёри одамози бисёри одамот вақташонро дар интернет мегузаронанд. Албатта. Дар интернет мегузаронанд. Туяне мезгаронем, банкет мезгаронем, мисол. Рости гап шабгум, ошинаҳорани мезгаронем. Беҳтарин. Ва интернет гуфтӣ, як савол ба ёдам омад ки YouTube да сар кор дорӣ? YouTube да? Ман рост шабгум YouTube да сар кор дорам, аммо комментариҳое ки мардум менависа, ҳамуша сар кор надорам. Нигоҳ намекунӣ? Бале, ман аҳамият наметунам. Мисол вақте ки ман клипҳоямро, сурудҳоямро, туёномро мепартоям ва медонам ки бисёртар обсуждение менависам, мисол гапҳои қабиян мезанам, мисол суханои қабиян мезанам, мисол ман ҳеҷ вақт зиқ намешавам. Ман хурсанд мешавам аз ин хел суханҳо. Мисол бояд санъаткор мардум ҳеҷ вақт сухани қабияни мисол гуфтан, мисол хафа нашаванд. Ҳамаша бояд нигоҳ кард бигзара барраванд. Бале, сари хама шамшер намебурад. Аз байни аз ана ҳамон се суруде ки бо бобои Файз хондед, метавонем як тегигаша бигирем гуфти гапҳо? Зинда. Чӣ хел ки хелд гуфти гапҳо. аз як суруди дигар мо бо ҳамроҳи устод азиз бобои Файз баровардем барои ҷаноби олии пешвои миллат, асосгори сулҳу ваҳдат, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. 4 мисраи ҳамонро мо дар ҳаминҷа мехонем. Хуш, меравем гӯш мекунем. Бо диққат. мо тоҷики зиндавози хоки аҷамем, сарҷамшид ази хоки як ҳамватанем. бе бистар бе хона ва бе лахти ҷигар,
با یکدیگر هر کی نوربد سخنیم. صدف صدف مرواری 300 صدف مرواری ای از پیگلی بادام رازی دلبت میگم. اول ببین جاتا بد بمانه پاتا مرنجان رفیقاتا تیج می شود زمانه ساز کنن راغنمانه. خدا نگه بداره امام علی رحمانه. خدا نگه بداره امام علی رحمانه. ما تاجیکی زنده و زی خاکی عجمی سرجمشید از زی خاکی یک هم وطنیم. ما تاجیکی زنده و از خاکی عجمی سرجمشید از زی خاکی یک هم وطنیم. بهترین از بین انا همون قدر سرودها فکر میکنم که سرودی پرمضمون انا همین اومده است. بله ما از اولین شکرانه همین دولت میکنیم. شکرانه اساسگذاری صلح و وحدت پیشوای معظم ما محترم امام علی رحمان میکنیم که چونین در این وطن بی‌اشتاسا ما زندگی داریم. وطن ما آباد است. با بسیارتر دوشنبه رو بسیارتر من با پیاده‌گردی سفر میکنم. بینیت آباد شده ایستاده است. بینیت خوب شده ایستاده است و ما شکری همین را میکنیم که ما آزادانه زندگی میکنیم در وطن خودمون. تشکر زیاد. ما هم افتخار میکنیم از پیشوای ملتمون. آیا یگان سرودی نو هست که در شبکه‌های اجتماعی نیست و برای مخلصان کانال همنوا پیشنهاد کنید؟ بسیاری مخلصا با من مینویسند. اول غریبچه‌ها از غریب هستند در ملک مسکو در دولت فدراسیون روسیه غریب هستند و بسیارتر مینویسند به من. میخائیل برادری عزیز اگر امکانیت باشد یگان سرودی غریبی برای ما پیشکش نمود و من نصیب خدا خواهد حتما یک سرودی غریبی برای مخلصانم پیشکش میکنم. حتما باید من سخن مخلصانم رو هیچ وقت در زمین نمونم چون که من با مخلصانم زنده هستم و نصیب خدا کرده خواهد انشالله میشود. در آینده چی نقشه ها دارید؟ راستی گپ رو بگم در آینده نقشه بنیاد بسیارند. نقشه در آینده نصیب خدا کردگی خواهد. بازی سخن کردیم برای غریبچه‌ها، با سخن میکنیم یگان برای نوروزی نویگری نصیب باشد خدا خواهد میشود. چی بانی؟ کدام کاری نیست که نشود میشونیمش مجبور میشه. خوش در آخر گفتنیم که تشکر میگیم با اکای میخائیل که صحبت کردن سخن ما رو رد نکردن. زنده و سلامت باشین و در آینده با کانال همنوا همکاری کردن میخواهید. زنده باشین که ما را همچنین شما تکلیف کردید. سلامت باشین. خیلی یک دلشکستش میکنم یک نبگم نمیشود. چیم از سخن دوست شکستن از سخن شیطان بشکنیم با باید خوب میشود. گفتی گپا نصیب نام بریم زنده باشیم چی بانی همکاری میکنیم با کانالی همنوا. زنده باشین. باز هم یک بار دیگر تشکر میگیم. خوش با ما در علاقه ایم صحبت میکنیم. سوالا باشد در پایان ویدیو نویسید فکرهایتان را. ما فکرهای شما رو نگاه میکنیم و باز در آینده ویدیو میکنیم یک جای صحبت میکنیم. همین خیلی صحبت ها رو دوام میتیم. باقی در پناه خداوند باشید. برای مخلصانتون چی تمنیات دارید؟ با مخلصان خودم میرسولم که مرا همچون حرمت عزت میکنند و مثال مرا دستگیری میکنند. من خیلی خرسند هستم چون که من با مخلصان خودم زنده هستم. اگر مخلص نباشد من یک درختی بیمیوام. درخت چه بیمیوه کو مثال وقتی که مخلص باشه درخت پر از میوه میشود. خداوند کریم در خاندان همه مخلصان خرسندی باشد، یکدیگر فهمی باشد، حرمت احترام باشد. در خاک پای همه مخلصان من صدقه میشم. در خاک پای همش
бамбарам. зинда бошен. хуш, дӯстони азиз, суҳбати озоди мо ба поён расид. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мешавад ки видеоро дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед, то ин ки дили мо гарм шавад ва боз ҳам як қадам дига ба пеш занем. Дар видео ҳатман лайк монанд, видеоро дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Зинда бошем бародар азиз. Ҳазор раҳмат. Хонаободӣ. Сарбаланд бошем. Зинда бошем. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.